дӯстони азиз, ассалому алайкум. имрӯз 4 марти соли 2026 ба шумо нишон медиҳам шакли буриш шудани дарахти зардолу. Ин дарахти зардолуро ки дидед, ана хел бираҳмона мо буриш кардем. Бинед, кундаҳоро буридем, навдаҳоро нукашро буридем ва зардолуи мо маҷбур кардем ки дар танаи кунда бандад. Ва вақте ки дар танаи кунда мебандад, зардолу калон мешавад. Бинед, чӣ қадар мо болоро тамошо кунед. Ана ҳама навдаҳои дароз буд. Мо бурида калта кардем, дохилашро кушода кардем. Ин зардолуро дохилаш ҷангал буд. Ҷангалро мо кушода кардем. ана хел буридем то ин ки зардолуи мо бандад. худатон акун як фикр кунеду зардолуҳоятонро ана хел буриш кунед. Натарсед ки ин зардолуи шумо бурид агар ягон офат мезанад. Не, зардолуро ки амхел бераҳм буридед, амхел хушро мебандад. ана ин аст буриши зардолу. ҳар сол мо ҳамхел мебурем. 2 сол шуд ман ёд гирифтагамро. Ҳамхел мебурам, чунон зардолуи ба маза мехӯрем, чунон ката мехӯрем зардолу ки мондан гиред. Кадоми зардолуаш ҳамхел ки мебурад, обуначои муҳтарам, ана хел хонашро тухм пайдо мешавад. Дидед? ана хел шумо ҳам ҳамхел зардолуотонро буред, ҳар ҷо тухм пайдо мешавад. ана дар паноҳи худо бошед, тамошо кунед, лаззат баред, аз ин корҳо ёд гиред. якта лайк монед, лайк бипул ку. дар паноҳи худо бошед.